салом дӯстони азиз, ин лаҳза мехоҳам омода намудани пирожнии павловаро ки бениҳоят таъми лазиз дорад барои шумо пешниҳод карда бошам. чӣ тавре дидед дӯстони азиз? 6 дона сафедии тухм, камтарак намак, 1 стакан дигар шакарро хуб лад мезанем то сафедша виша. баъдан 3-4 қошуқи дигар крахмал, камтараки дигар ванилина ҳамроҳ карда анаме хеле яъне ба қолаб гирифта мегузорем дар ҳарорати паст 30 дақиқа. боз барои начинкаш бошад дӯстони азиз, ман аз клубника истифода бурдам. ҳар начинкае ки ҳар варение ки барои шумо яъне писанд аст, маъқул аст, метавонед истифода баред. барои кремаш дӯстони азиз творожни сирок ва сметанаро истифода бурдам. метавонед ки аз ин пирожниҳои зебо ки зеби дастархон аст дар рӯзҳои ҷашнҳову зодрӯзову тӯётон яъне омода кунед. бо иштиёқ бошед дӯстони азиз, моро ҳамроҳӣ кунед.